Ҳуиш ки боем було, ина нигаҳ ка, ҳама чи дар гирифтааст, нигаҳ ка. Ҳуиш ки боем було. Нигаҳ. Эй қалов, нигаҳ ка. Ушам ям я? Тасбиҳо, Қуръон. Тасбиҳон, Аллоҳ Қуръон. навистаган. Нигаҳ, ҳама ҷур сухтаган, Ҳама. ҳарфҳоро битавонам. Нигаҳ ка. Тоба кам, ҳамира ман Нигаҳ ка ина. Ҳазрат ҷон, ҳамира ҳамин бачаҳо гуфтан, ҳамира дар чанд ҷо гуфтан, як Қуръон дига дар боло бо ҳам тажда, дар ҳафтум ра. Таштаса? О, ба Худо, ҳама сухтан. Нигаҳ ка, дар ин алов нигаҳ ка, ҳама чиз сухтааст. Қоқи нигаҳ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Нигаҳ кунед, бачаҳо, дар ҳамин алов ягон чиз, ин ҷои сухтагиро нигаҳ кина, ягон чиз мондагӣ неста. Ина нигаҳ ки, Худои, тоба кам, Қуръонам ки гирдакҳо сухтагиян, нигаҳ ки, ҳамаш мондагиай, ҳамаш пира хунда мешавад. Нигаҳ, гирдакҳош кам камак сухтагиян, ки дар дуруни алов қариб ним сутка алов буда. Ҳаминҷа ба территорияи бозор гашта намешӣ. Худои, тоба кам, нигаҳ, гирдош ҳамин дами алови калон гирд гирдакҳош сухтагиян, дурунш ҳарфош пира хунда. И дуюм Қуръоне ки ҳамин хел уша надидем ба чумон, не ки бачаҳои дидан, ҳам ягон чиз мондагӣ неста меган, не ки Қуръон мондагӣ. Инаи дуюмша, инаи дуюмша дидем, якумша надидем. Якумш меган ҳанами хел полный ҳама сухтагиай, не ки Қуръон ҳамин хел мондагӣ меган. Ина нигаҳ кунед, боло ина якум саҳифаш сухтагӣ, як камакак болош сухтагӣ, ина мобайна нигаҳ кунед. Қуръони ака Имом. Ака Имома инами даяра. Ина бачаш ёфтиш овард шай павильони мо ина. Нигаҳ кина, я ака Имома, ин бачаш, бовар, дар ҳам павильон ягон чиз мондагӣ нестай. Ина нигаҳ ки, Худои, тоба кам, ана и дуюм Қуръона ки ҳам хеле насухта, дар ҳами уш бо ҳама безеб уҷа дар гирифтагӣ буд, ҳамин Қуръон Ҳар мондагӣ метра буд. медонӣ. Ира дар Нигаҳ, тарш нигаҳ, ягон қурқай. Бояд онро дар ҷои қоқиш муни, автобус қоқ мешава, соз мешава. Эй тасбиҳоро би, ҳамаш Аллоҳ навистагиам ку, нигаҳ, насухта меравед. Худои, тоба каме, бачаҳо, Нигаҳ, нигаҳ ҳамаи кунед. сухтагӣ, тухмутори тасбиҳоро би, Аллоҳ навистагиам. Ягон таш сухтагӣ нест, нигаҳ ки, Аллоҳ навистагиаш насухта ягон таш. Тестагиам. Нигаҳ, тасбиҳора. Е бачаҳо, я алови буда инҷа ки, бовар кунед, ҳеҷ оҳана ов кардам, инҷа оҳан намонд. Нигаҳ кунед. Аз ба ака Имом партомуш. О.